салом ба ҳама мухлисони шабакаҳои иҷтимоии паримаш тоҷикистон. номи ман Фирдавс Каримов ва имрӯз мо дар якҷоягӣ бо паримаш тоҷикистон бо ин коғазҳои омода кардаамон сайру-гашти душанбе хоҳем кард ва илова бар ин аз мухлисони футбол пурсони суол мешавем. Аниқтараш ду суол дар бозии Реал Мадрид ва Барселона ки ғолиб мегардад. Ин бозӣ баргузор мегардад санаи 21 март. Агар ту посухи ин суолро дошта бошӣ, зери шарҳи ин видео посухи худро навис. Мо бошад рафтем. мухлисони Реал Мадрид Барселона чунон дар инҷа бисёр ҷамъ шуданд ки гӯё ки Реал ва Барселона ин навбат дар душанбе бозӣ мекарда бошанд. акнун биёед бо мухлисон каме ҳамбошад шинос шавем. номи ман Фирдавс аст. дар назди мо ҳамкорам аз паримаш низ инҷо қарор дорад. номи шумо? номи ман Ҷовид. Ҷовид? Сино. Сино? Ахмед. Аҳмад? Абубакр. Абубакр. Ахмед, узр. Як бор дигар такрор мекунем номҳои онҳоро. Ҷовид, Сино, Ахмед, Абубакр. Хуб. ҳофиза ҳаст. идома метем. санаи 21 март баробари ҷашни Наврӯз, албатта ҷашни Наврӯз аз ҳама асосӣ аст. онро мо қайд мегирем. бисёр як ҷашни хуби табиат аст ва дуюмин дараҷа бозии Реал Мадрид ва Барселона аст. баҳри мухлисони футбол албатта он аввалин дараҷа аст. акнун мехостам аз шумо пурсон шавам ду суолро. дар ин бозӣ ки ғолиб мешавад? Барселона. шумо? мо яке аз мухлисои ашадии Барселона ҳастам. дар ин бозӣ 1-2 барфудаи Барселона. 2-1 Барселона қайд мекунем яктои онро. 2-1. навбати шумо Синон? Барселона. 3-1. 3-1 Барселона. барои чӣ? Мезана Барселона. Тано барои ҳамин. 4-1, 4-0, 4-0. Абамеянг, Адамо Трауре. ана инро сабаб мегам. Ана, барои ки 4-1, а? составшон залиштеги. Ҳаяти пукладо. Конкретно изменилось, потому что мы можем дать им ответный хороший удар. қабул. Бензема, Сино бояд Бензема. дарвозабони Барселона шад ягон зарба намешад. Ягон партоф намешад. шумо Ахмед? Ман рости гап дар Барселона айрости ай кудаки балеш чекам. Ахмед мухлиси Барселона будааст? О, бале то аму вақте бале чека аз рости будам ки Месси буда уҷа. Ҳозир Месси рафт. Агар не ки составшон сус буд, не ки ҳозир бо сахт шуд. Агар чанд бар чанд Ахмед? максимум Барселона 3-2 мезанад. 3-2 Барселона. ҳозир қайд мекунем ва рақамҳояшонро баъд мепурсем. навбати шумо? Ай, ми 2-2. 2-0 ки? Барселона. Барселона. мусин бо фикри мухлисони қаблӣ розӣ набуд, чуну интизор буд ки дар байни онҳо ақаллан як мухлиси Реал мешавад. аммо мо ба мусин имконият додем ки то ин ки ӯ озодона фикри шахсии худро гӯяд нисбати ин бозӣ. ташаккури зиёд бародаро. ма ҳаминҷа гӯш кардам аз як тараф ягонта мухлиси Реал набудай. Не ки ма муқобил нестем ки мухлисои Барселона зиёданд. Не ки ҳоло ба ҳамон қадар харидо ва ёи трансферӣ ки Барселона кардааст, то ҳол ба Реал баробар шуда наметавонад. айни ҳол баробар шуда наметавонад. асос дорад. дар чӣ гуна ҳолате ки набошад, Бензема аз тамоми харидҳои Барселона беҳтар аст. 100 баробар болотар аст ва ман ҳисобро дар хонаи Реал Мадрид 3-1 ба фоидаи Реал Мадрид. 3-1 ба манфиати Реал Мадрид. ташаккур зиёд. эл классико кӯтоҳтар танҳо ҳамин тавр гуфта мешавад номи бозии дастаҳои Реал Мадрид ва Барселонаро. дар назди мо қарор дорад мухлиси бозиҳои эл классико ва умуман мухлиси футбол Фирӯз. салом алайкум Фирӯз. Алайкум салом. номи ман ҳам Фирдавс аст. номи ҳамкорам аз паримаш тоҷикистон Шоҳнура. нигоҳ кунед Фирӯз, дар пеш санаи 21 март моро дар баробари ҷашни Наврӯз интизор аст бозии Реал Мадрид бо ҳамроҳи Барселона. ба фикри шахсии шумо дар ин бозӣ ки ғолиб мешавад? ба фикри ман Реал Мадрид. барои чӣ? барое ки Реал Мадрид вая фаворит муддаи ҳисобида мешавад. фаворит. бисёр хуб. ба кадом ҳисоб мебурад? ба хотири Бензема. ба кадом ҳисоб, яъне ки ба кадом натиҷа ғолиб мешавад? Барселона охирон натиҷа яъне ки счет 1-0, 2-2. 2-0 мумкин мешавад. ё 2-1. 2-0. як ҳисоб. мо як ҷо дорем дар онҷо. қай 2-1. 2-1 Реал Мадрид. мухлиси навбати эл классико дар назди мо қарор дорад. ин шахс ном дорад Али. Али, салом алайкум. Салом алайкум.
аз шиносои бо шумо шод ҳастем. дар пеши тавре ки болотар қайд намудем, санаи 21 март бозии Реал Мадрид ва Барселона баргузор мегардад. ба фикри шахсии шумо дар ин бозӣ ки ғолиб мешавад? аз сабабе ки 5 бозии охир дар эл классико Барселона ба пирӯзӣ расида наметавонад, шояд дар ин бозӣ бо ҳисоби минималӣ ба пирӯзӣ расад. ба ҳисоби минималӣ Барселона бояд мағлуб кунад. ин аввал дар бозии 21 март дар бозии миёни Реал Мадрид ва Барселона дар эл классико ки ғолиб мегардад ва ҳисоби бозӣ чӣ гуна мешавад? ба мо мегӯяд Миразор. Салом алайкум. Ва алайкум ака. Так, Реал Мадрид Барселона. Да, так. Барс выиграет со счетом 1-0. Барса бо ҳисоби 1-0 ғолиб мешавад. Бале. масъул қарор дорад дар назди мо дар бозии Реал Мадрид ва Барселона 21 март дар эл классико ки ғолиб мешавад ба фикри ту масъул? Я думаю, выиграет Реал Мадрид. Реал Мадрид ғалаба мекунад. Бо кадом ҳисоб? Мумкин 2-0. шояд ки 2-0 бошад. меҳмонони навбатии мо аз ҷумҳурии мардуми Ҳиндустон ҳастанд. номҳояшон, by the way, what are your names? Swapnil. Swapnil. Come on, I mean that could be a good word from there, like Swapnil. You know, like you can use it in there. Swapnil, and you gentlemen? Niranjan. Again? Niranjan. Niranjan or Niranjan? Niranjan. Niranjan. Yeah. Swapnil and Niranjan. You can, release a good track in Spotify. By the way, yes, Spotify became the main sponsor of Barcelona for 4 years. Yeah, we are moving from sports to the music. Yes. Okay, nice. What's the question now? On 21st of March, we are going to watch the game El Clasico between Real Madrid and Barcelona. What are your predictions for this match? Swapnan? I want to predict a score for Barcelona, right? So it's might be my favorite number. It's 76. Just a minute. That's the football, and maximum amount that they could score is like 2, 3, 4. Why? Because it's football. I never watch a football, but I love Barcelona. Yeah, but 70, Okay. even in the simulation like PES and FIFA, you can't score 70 goals. Okay, then But still, if you increase it by to 70 minutes, maybe you can do it. under 10 I'll guess, right? No, yeah, but that's the real football. That's why maximum 3, 4 Okay. scores for one Then team. it's 4. 4 is Barcelona. Okay, and 1 or 0? It's 2. 2, 4 by 2. Thank you for Swapnan. Then we'll take your numbers. And your turn. Maybe. Again, can you repeat your Niranjan? Yeah, Niranjan. Okay, please, Niranjan. What would be the your prediction score for this I match? think match will be draw. Draw match. Yeah. Already a surprise for us. Okay, by what amount of goals it will be drawn match? Maybe 1-1 or 2-2. We have just one field for filling this information. Then one of them should be Might be 3 and 3. Yeah. 3 and 3. Okay, 3. Yeah, anything that yours want. ҳамаашо кӯтоҳ мефаҳмем ба далер Реал ва Барселона эл классико бозӣ мекунанд санаи 21 март. Фақат пурсони як суол мешавем. Дар ин бозӣ ду суол. Ки дар ин бозӣ ғолиб мешавад ва бо кадом ҳисоб? Далер. Ба фикри ман Барселона ғолиб мешавад ба ҳисоби 2-1. 2-1 Барселона ғолиб мешавад. Бале. Тамошо мекунем бозиҳои Ла Лига танҳо бо ҳамроҳии матч Тоҷикистон.